салом мухлисони ашадии барселона ва канали барса тиҷи. хави умедвор аст ки месси ба барса бармегардад. барселона ҳоло аз хариди бозингарон сер нашудааст. силва сайди навбатии даста. дастпарвари барселона ба селта гузариш кард. жуан лапорта дар мавриди гузариши де йонг ба челси ҳарф зад. дили брайтвайт дастаҳои пурқуввати аврупоӣ мехостааст. ин ва дигар хабарҳои муҳими рӯзро имрӯз мо бароятон мегӯем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад видеоҳои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо бароҳат шинед, мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, футболи калон баргашт. ба наздикии чемпионатҳои аврупоӣ оғоз мешавад. аз хизматрасониҳои шарики мо як истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар X регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. харид ки зиёд кардем мехоҳем чизҳои кӯҳна ва ё истифода намебурдаро ба ягон шахси эҳтиёҷманд диҳем. барселона низ ҳамин корро ин рӯзҳо карда истодааст. ҳамлавари 31-солаи даниягии дастаи каталонӣ бобати тарки даста карданаш ҳарф зад. ӯ қайд кардааст ки танҳо ба хотири якчанд шарт ҳозир аст дастаро тарк кунад. ба гуфтаи ӯ танҳо пешниҳодҳои ҷолиб диққати ӯро ҷалб мекарданд. бо ин гуфтаҳо ӯ ишора ба он кардааст ки танҳо ба дастаҳои бузурги испания ва англия бозӣ кардан мехоҳад ва хоҳиши ба дастаҳои таҳхонаи ҷадвал рафтанро надорад. дар сурати нашудани чунин пешниҳодҳо ӯ дар дастаи каталонӣ боқӣ монданист. бо нишондоди на он қадар хуб ва бо ин сину сол орзуҳои калон кардан каме ғайриимкон аст. ба замин фаро брайтвайт гуфта мешавад ки даста бо ин футболбоз шартномаро рӯзҳои наздик қатъ мекунад ва ба ҷуз дастаҳои арабӣ айни ҳол касе талабгори ӯ нест. ёдовар мешаванд ки брайтвайт соли 2020 аз леганес ба барселона гузариш анҷом дода буд. сару садоҳо ва хабарҳо дар бораи де йонг пур шудааст. дастаҳои англисӣ аниқтараш манчестер юнайтед ба ин футболбоз мароқ зоҳир карда буд ва маълум ки эрик тен хаг шогирди пешинаашро ба назди худ бурдан мехоҳад. худи де йонг бошад ба ҳеҷ куҷо рафтан намехоҳад ва ӯ хоҳиши дар барса бозӣ карданро дорад. чун барса бо челси дар бисёре аз гузаришҳо бо ҳам бархурди ҳадафҳо доштанд ва илова бар ин дастаи каталонӣ мақсади ба даст овардани боз ду ҳимоятгари челсиро дошт, ҳамагон фикр карданд ки барои гузариши Аспиликуэта ва Алонсо де йонг пешниҳод мешавад. президенти барселона ин мавзӯъро чунин шаҳр дод: мо бо челси ягон маротиба де йонгро дар музокирот ҳамроҳ накардаем. не, мо бо дастаи лондонӣ ягон мушкилӣ надорем. хайр ҳамин хел шуд ки ҳар ду даста бо футболбозоне музокира карданд ки ба фоидаи онҳо буд, вале новобаста аз гузариши онҳо ба барса мо мушкилие бо ҳам надорем, гуфтааст жуан лапорта. барселона ҳимоятгари худро ки дар рӯйхати онҳое ки дастаро тарк мекунанд буд, ба дастаи селта гусел кард. дастаи каталонӣ расман аз гузариши оскар мингеса хабар дод. гуфта мешавад ки шартномаи ин футболбоз бо селта то тобистони 2026 баста мешавад ва дар сурати фурӯши ӯ барса фоизи муайяни худро ба даст меорад. дар мавсими гузашта мингеса дар 27 бозӣ ба майдон баромада 2 ассист ба номаш сабт кардааст. ҳамчунин дар хусуси фурӯши собиқ футболбозон агар гуфта гузарем, барса шояд рӯзҳои наздик аз гузариши бозингари ПСЖ Рафиня 35% маблағи трансферро ба даст орад. ҳайрон нашавед, ин гуна шарт дар трансфери ин футболбоз аз барса ба ПСЖ қайд карда шудааст. хави монанди Гвардиола нақшаи сохтани ду ҳайати баробарро дорад. барои ин кор аллакай чанд трансферҳои серсару садо кардан, вале барса аз ин то ҳол сер нашудааст. шикори навбатии даста ба бозингари португалии дастаи Манчестер Сити Бернардо Силва равона шудааст. Мундо Депортива хабар медиҳад ки худи Силва ҳам ба ин чиз хело ҳавас дорад ва танҳо ба ин даста гузариш кардан мехоҳад агар тарки Манчестерро кардан шавад. агенти ӯ Жорже Мендеш огаҳаш кардааст ки барои гузариш ба барса шояд то охири разанаи трансферӣ мунтазир монад. худи Силва дарк мекунад ки харидории ӯ танҳо дар ҳоли фурӯши де йонг амалӣ мешавад ва розӣ аст ба барса вақт диҳад. ба иттилои дастаҳо аллакай шартҳои шахсии футболбозро гуфтушунид кардаанд ва дастаи англисӣ 80 миллион евро бо бонусҳо талаб дорад. танҳо дар сурати пардохти ин миқдор маблағ даста розӣ аст ки бозингарашро сар диҳад.
баъд аз омадани Рафиня ва Роберт Левандовски ба дастаи Барселона мавқеи Мемфис Депай метавонад боз ҳам тангтар шавад. Айни ҳол дар ҳуҷум дастаи каталонӣ шумораи зиёди футболбозонро дорад. Дар Барса зид нестанд ки бархе аз онҳоро ҷавоб диҳанд, то бо ин роҳ ҳам маблағ кор кунанд ва ҳам дарди сари мураббиҳоро камтар намоянд. Агар Агуэро ҳам соқу саломат мешуд ба қатори футболбозони ҳуҷумкори Барса ҳамроҳ буд, Дембеле метавонист аз Каталония равад, аммо дар ниҳояти кор ӯ ҳам дар сафи Барса монд. Чанд даста ба Мемфис Депай марроқ зоҳир карданд ва яке аз онҳо дастаи Ювентус ба ҳисоб меравад. Туриниҳо чанд вариант доранд: баргардонидани Марата, харидани Боби Фирмино ва ё Мемфис Депай. Аз байни ин се нафар қиматтаринашон Марата аст. Депай ва Фирмино тақрибан як нарх доранд ки аз 20 то 25 миллион евро гуфта мешавад. Барои мисол дастаи Ювентус барои ҷалби Мемфис Депай омода аст ки 20 миллион евро ҷудо кунад. Туриниҳо аз ҷиҳати молиявӣ айни ҳол устувор нестанд. Барои ин таваҷҷӯҳашон ба футболбозоне аст ки шартномаашон тамом шудааст ва ё баъд аз як сол муҳлаташ ба итмом мерасад. Фирмино ва Депай аз умраи ҳамон футболбозоне ҳастанд ки тобистони 2023 шартномаашон ба анҷом мерасад. хави ҳама корро барои баргардонидани Месси ҷоннок карда истодааст. Месси ки соли гузашта баъди итмоми шартнома ба дастаи Парижӣ гузариш карда буд, як сол баъд шартномааш ба охир мерасад. хави дар ин бора чунин суханҳоро гуфт: ман мехоҳам ки таърихи Месси дар Барса анҷом наёбад. фикр мекунам ӯ шанси дуюмро сазовор аст. агар савол ба ман бошад ки омадани ӯро мехоҳам ё не, ҷавобам ҳа мебошад. ҳафткарата барандаи тӯпи тиллои Месси айни ҳол бо ПСЖ шартнома дорад ва ҳоло қарореро қабул карданӣ нест. баъди анҷоми шартномааш ӯ се роҳ дорад: бо ПСЖ дароз кардани шартнома, бозгашти ҳангомавӣ ба Барса ё ба МЛС рафта дар дастаҳои амрикоӣ бозӣ кардан, ки хоси бисёре аз футболбозони солхӯрда мебошад. Месси ҳоло саросима нест ва ният дорад ки қарори худро баъди чемпионати ҷаҳон барорад. ба ҳамин тамом то хабарҳои баъдӣ тансиҳат бимонед. хайр.